ассалому алайкум тамошобинони азиз, хушомадед ба канали мо. Умедворам ки ҳамагӣ сеҳату саломат ҳастед. влоги имрӯзаамонро аз омода кардани пирог сар мекунем. пирог аз карам мешавад ва аз консерваи моҳигӣ. имрӯз соҷида келинам хонамон омадагӣ буд ва тасмим гирифт ки як намуд пироги бо лаззат омода кунад ва дар ҳамин ҷо ба ду савол посух мегӯям. инҷо як хоҳарамон савол доданд ки келинатон бо модаратон зиндагӣ мекунад. келинам алоҳида зиндагӣ мекунад. хонаи модарам мебиёем, модарам ба кӯмак мекунем. бо падару модарам мо ҳамсоя ҳастем. хонаи келинам ва писарам дуртар аст аз хонаи мо. як рӯз хонаи мо мебиёяд, рӯзи дигар хонаи падару модарам мебиёяд келинам. хулоса ҳамин хел омада кӯмак мекунад. ана инҷо бошад боз як комментарии дигар. духтаро вақте ки ҳамин хел комментарияҳои бемаънии безеб менависед, ростӣ ман қаҳрам намебиёяд, ман барои шумо раҳмам мебиёяд. ба гуфти рӯсо ки мне вас очень жаль. барои он ки одами хушбахт ҳеҷ вақт комментарияи безеб наменависад. одами бадбахт ҳама вақт ҳама ҷова негатив мечошад. шумо хубтараш ки орзу кунед, ниятҳои хуб кунед. худованд ба ҳамаи орзуҳоятон мерасонад. инҷо бошад духтаро, карама майда мекунем, бирён мекунем ва баъдан хамирамон тайёр мешавад, формировать мекунем пирога. инҷо бошад тамошобинони гиромӣ, занҳои азиз, шуморо ба кор ба ширкати бонуфузи атомӣ даъват менамоям. дар рӯи экран рақамҳои телефонии ман аст. марҳамат нависед, маълумот гиред ва онҳое ки дар ҳамин як ҳафтаи аввал ба ман менависанд, оиди кор ва номнавис мешаванд, кабинеташонро якуми маротиба фаъол мекунанд, аз тарафи ман тӯҳфа равон карда мешавад. смсҳои шуморо интизор ҳастам, зангҳои шуморо интизор ҳастам. марҳамат биёед бо мо ҳамкорӣ кунед, ба командаи мо пайваст шавед. ширкати атомӣ ягона ширкате ҳаст ки бе звания шумо метавонед маош гиред, бе хариди ҳармоҳа. марҳамат духтаро, бо мо ҳамкорӣ кунед. سفر کردم به راهی دور عزیزان، به شهری دیگر و ملکی غریبان. سفر کردم به راهی دور عزیزان، به شهری دیگر. Не бежала? Не бежала. Я пришла. Мама, как это занимать, да? Честно. Ну, там есть мужчины. Там съел, да? Он как привыкли, всем же.
вақте ки мо диета мекунем бояд аввал як пачка хемохем истифода барем барои организми моро тоза кардан, аз инфексияҳо хунро тоза кардан, лимфаро бояд тоза кунем. Яблочный фенол дар дохилаш, дар дохили ҳамин қутӣ 28 дона аст, яъне курси як моҳа як курс 15 грамм аст дар ана ҳамин стик. ҳар рӯз яктогӣ баъди истеъмоли хӯрок аз ҳамин бояд мо истеъмол кунем. барои ин ба мо чай пуэр лозим аст ва ана ҳамин яблочный фенол. Яблочный фенол барои организми мо чӣ фоида дорад? Якум, улучшается состояние кожи, ҳолати пӯст хуб мешавад, баъдан регулируется уровень сахара в крови, яъне ки қанди хун танзим кард. духтарои азиз, рӯз бахайр. инҷо нони гарм омода кардам. духтаро нона бинед, без дрожжа хамиртуруш кити мегӯем мо, тарафҳои мо хамиртуруш мегӯянд. хулоса бе дрожжа закваскаи натурални кати хлеб омода кардам. рӯзҳои наздик ба пуррагӣ навор мекунам чӣ гуна ман закваска тайёр кардагӣ, яъне закваска кати чӣ хел хлеб мепазам. ҳозир хлеба мебурем духтаро, қабатҳояша мебинед. ана духтарои азиз, дидед? ина хлеб аҷоибот омадагӣ, хлебе ки барои организми мо фоида дорад. дрожжагӣ зарар дорад ку хлеби дрожжагӣ, ана ин бошад бе дрожжа. хел дуюмашам ҳамин хел монанди хлебои магазинӣ. тамошобинони азиз, ана ин садбарги мана бинед, қариб шукуфта аст. имрӯз 17 октябр кай гирифтагӣ будам ҳамин гула. 1 октябр ба фикрам харидорӣ кардаги будем, 1 ё 2 хотирам ба не, хулоса ҳамин аввалои моҳи октябр харидорӣ кардаги будем. полностью қайчӣ кардам, ана монанди ана инаш ба пуррагӣ қайчӣ кардам. инам қариб шукуфтам ба омадагӣ. Настя, чуть-чуть потише делай. Ҳасан Ҳусейн Челябинск мусобиқа рафтагӣ, фарзандо эфири ама мусобиқаи тамошо дорад. Баромади Ҳасан Ҳусейна. барои ҳамин телевизор баланд дод засудааст. ина духтарако, инашам мешукуфад. оиди ҳамин нигоҳубини гулҳо, духтаро манба бисёр савол менависед личкамба. духтарои азиз, дар ҳамаи шаҳрҳои Россия магазини фикс прайс ҳаст. фикс прайс меравед, ана ҳамунҷа отдели специально барои гулҳо отдел ҳаст, ана ҳамунҷа мебинед, ҳамин удобренияҳо ҳаст, ҳамаи чиз ҳаст, расмош кашидагӣ аз плесень, аз грибок, барои нигоҳубин, хулоса ҳамаи чиз ҳаст, ҳамунҷа мегиред. ман ҳар як кас ба мисол алоҳида дар личкам ҷавоб додан наметавонам ки кадом средства харидорӣ кунед. дар фикс прайс мегиред, дар видеоҳом ҳамаш ҳаст, видеоҳои пештара. ина ин сурхи, бардовӣ, зард, сафед ва розавӣ духтаро. духтаро, ҳозир гулҳои ин комнатаи нишон метиҳам. ҳозир ман ана ин гираня ба пуррагӣ қайчӣ мекунам духтаро, ва пас аз 2 ҳафта ё ки 10 рӯз боз шумова нишон метиҳам ки кадом ҳолат ба омадагӣ. ана ин гулам ҳамин гуна ман қайчӣ кардагӣ будам ба пуррагӣ, ана бо кабутӣ кард. ин гулам ҳамин хел ҷа камтар ҳозир тоза мекунам, чиркин кардам. ин гираням ҳамин хел ба пуррагӣ қайчӣ кардагӣ будам, ина нишон додагӣ будам ман баъди аз берун даровардан ба пуррагӣ қайчӣ кардам. ина бинед чӣ хел аҷоиб шуд. ин ҳавои имрӯзаи мо ҳаво офтобӣ неву, лекин бориш нест, ҳаво на аст, свежаи ҳавои. инҷа бошад кӯбакҳои Ҳасан Ҳусейн. имрӯз боз Ҳасан Ҳусейн дар мусобиқа. ин бошад Рустам, кӯдакии Рустам, Амина копияи падараш. бисёр мепурсанд ки барои чи Амина мӯйҳояш зардина. ина бинед, Рустам мӯйҳояш зард буд, тилоранг буд. ана ин духтаро комнатаи детский ва гуло. ина бинед акнун
ҳамин як дона анами хел барг дошт. Як дона ҳозир ин қайчӣ мекунам. Ина бачаҳо шикастаст ба фикрам. Ҳозир қайчӣ мекунем. Ина бинед аз решаш кабутӣ карда омасодааст. Ина ҳамин хел. Инам ҳозир қайчӣ мекунам баргҳои зардаша. Ин тамоман майдаҳак буд. Ман умед надоштам ки ҳамин месабзад. Умуман умед надоштам. ин бошад гули фикус. ана ина бинед акнун духтаро. Ин беҳад калон шудаги ҳозир ман чангоша тоза мекунам ва ана ҳамин шохаша мебурам. Боз кабутӣ мекунад ба фикрам. ҳозир аввал интернета мебинам. ана ин бошад дар спальни ман гулҳо. ин гираням қайчӣ мекунем ба пуррагӣ. ана ин як донаҳак барг дошт. ина бинед чӣ хел сабзида баромада истодааст. Инам ҳамин хел. Инам ҳамин хел. Gracias.